Ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Аплотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки канали моро ҳама вақт дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависен. Чӣ хеле ки мебинен имрӯз дар аэропорт Дамадед ва қарор дорем. Мехостем ай вазъият якаме шумода маълумот расонем. Пеш ай видеора сар кардан чун ҳама вақта бигем рекламамон номерҳоро мемонем барои билет. Метавонед айки ҷой ба ки ҷой дар кор бошад телефон кунед, нарх навора фаҳмед ва харидорӣ кунед. Ҳамчунин барои регистратсия метавонед муроҷиат кунед ва нафарҳое ки бигем обуна шидагӣ нестен дар канал обуна шавед, подписатся, лайка биҷиқед, дастгирӣ беҳтарин мешавад барои канали мо. Даро бигем имрӯз ай Дамадед ва Кулоб парвоз доранд. Дар назди хитон бепурсем ки билета чанд ка харидагиянд ва вазъият дар аэропорт чӣ хел аст. Салому алайкум акаҷон. Хубед инҷа бародаро. Бигем ки имрӯз ай Дамадед ва Кулоб парвоз доранд. Билета чанд ка харидем? 8200 рубл. Чанд ка пеша кард? Як моҳ пеш. Омаде аэропорт Дамадед ва праве кардад. Чӣ хел бод? Ором бай беташвиш биён мардими тоҷик, мардими муҳоҷирда чӣ гуфтани накард? Беташвиш беҳтарин якаҷон шумо дар роҳи сафед бошон ҳамашон. Хоб чӣ хеле ки диден, чӣ хеле ки бародарҳо гуфтанд, ҳолатҳое мешавад дар аэропорт Дамадед ва бигем имрӯз ором ай вазъияти проверка. Ҳолатҳое мешавад ки баъзеҳо меоянд беташвиш спокойно мегзаранд мераванд. Ҳолатҳое мешавад ки мақсад баъзеҳора документ мепурсанд, вале нафарҳое ки бигем документҳошон проблема дорад, медонанд ки яке биқапан проблема мешавад. номерҳое ки мондагӣ метавонед ки дар WhatsApp номерҳои акаи Фаруха пурсен, иншаллоҳ ҳамкормон роӣ мекунад. ва пешай баромадан бигем менависенша ки ҳам постоянни аэропорта, ҳам квартирашам наздикай. Иншаллоҳ ҳам медарора ҷои регистратсия таможни гузашта. Нафарҳое ки намедонанд ҳамаша нишон метиҳад ва беташвиш мақсад мегзарен мерем. ва як чиз дига ногуфта намонад ки бигем ҳаки билет қимат чидан мегирад, барое ки чӣ хеле ки медонем пешай ид билета бисёртар мегиранд, мардум бисёртар меравад. кадоме ки возможност дошта боша ай ҳозира бигира ки наздикӣ шавад, мақсад чӣ хеле ки нархҳое ки ҳозир ҳастай намеояд. воқеъ паноҳи Аллоҳ дастгирии ҳаёт набурем. Миннатдорам ҳама бошед.